духтарои азиз, рӯз бахайр. Хуш омадед ба эфири мо. пеш аз ин эфир кардам, гуфтед ки овоз нест. Умедворам ки аз телефони дуюмим даромадам, телефон ҳаст, овоз ҳаст. имрӯз сайру гашт баромадем қати фарзандо ва тасмим гирифтам ки қати шумо эфир бароям. қати набера. инҷа ман набера нигоҳ карда истодам, келин волейбол бохта истодааст. Чё, доча? Чё, доча? духтаро нависед ки овоз ҳаст ё нест. Соҷида, поправь ей коляску, чтоб она сидела, а то она сесть хочет. Рафуат Валиева, привет, привет всем. Да, нормально так. Нормально. Амина. Слышно, да? Хорошо, а то до этого не слышно было. Вообще голоса не было, я с другого телефона вышла на эфир. Как ваши дела, девочки? Вот со всей семьей вышли на прогулку и решили выйти на прямой эфир. Как ваши дела? Пишите. Откуда вы? Кстати, приглашаю всех в компанию Atomy, в мою команду. Для тех, кто со мной не знаком, я работаю в компании Atomy на данный момент в ранге мастера продаж. И приглашаю всех вас в удаленную работу. Очень удобно. Лично я занимаюсь воспитанием детей. У меня 8 детей, правда, старший сын уже взрослый. Это моя внучка, вот моя младшая дочка. Ей 7 лет, в этом году идет в 1 класс. Старшему сыну 24. Второй дочке 15 лет, 14 лет, 13 лет, 12, 10 и 7 лет. И внучке 8 месяцев. Спасибо большое за добрые слова, за добрые пожелания. Вам тоже всего самого наилучшего. духтарои азиз, барои онҳое ки мегӯянд ки ман кор кардан мехоҳам, лекин бо тарбияи фарзандо машғул ҳастам, наметавонам кор кардан берун баромада. Марҳамат, ана ҳамин ширкати Atomy маҳз барои онҳое ки мехоҳанд ки бо тарбияи фарзанд машғул бошанду ҳам кор кунанд, ҳам ба хонашон ягон маблағ биёранд, ягон фоида биёранд ва ҳам бо тарбияи фарзандон машғул бошанд. Доча, Амина, давай я тебя на ручки возьму. Взять на ручки? модараш волейбол бохта истода бозӣ дорад. камтара келин бозӣ кунад, баъд навбати ман. ҳасан ҳусейн, Маша, Лёня, Соҷида, Настя, Лиза, ҳама каса бозӣ доранд. Сабрин, смотри за ней, подержи ее, пожалуйста. Маш, подержи ее пока. Сейчас я пока закончу. Держи, возьми ее на ручки. Давай, Нади. Имрӯз тамошобино қоши Машаек краска кардем. Кани баҳо диҳед. Беҳад зебидагӣ. Худаш хоҳиш кард ки қошиша краска кунем. Краскаи барои қош ҳаст ки аз Тоҷикистон овардагӣ будам. Так, салом, кушодашавиш чӣ шуд? Метавонанд маош гирифтан? Албатта метавонанд. Албатта метавонанд маошашонро гирифтан через Қирғизистон. ИНН мезананд. 10% налог месупоранд. Духтаро, 10% ин налоги беҳад кам аст. ба хотири ҳамин марҳамат, духтарои азиз, барои кор биёед якҷоя дар командаи ман.
айни замон ман дар ранги мастер продаж қарор дорам. худоро шукр, маоши моҳонаи ман зиёда аз 100 000 аст духтаро. беҳад аз корам розӣ ҳастам. рости ширкати атомӣ духтаро ширкатест ки маҳз барои он занҳое ки дар хона нишаста бо тарбияи фарзанд машғул ҳастанду мехоҳанд ки боз як маблағи худро дар даст дошта бошанд. ман мефаҳмам ки шавҳаротон кӯмак мекунанд, ҳама тарафа камбудитона мекунанд, лекин вақте ки маоши худатона маблағи худатона дар даст доред, тамоман ин дигар. ба ҳамин хотир марҳамат духтаро. метавонед дар атомӣ тиҷорати худро оғоз намоед бе ягон вложения, бе маблағ. ҳама тарафа дастгирӣ мекунем. агар шумо ана ҳамин рӯз ба ватсап нависед, ватсапи кории мо, рақамҳои апаи латофатҷона яке аз занҳои пешқадами командаи ман ҳастанд. рақамошонро мегузорам. метавонед апаи латофатҷон банависед, метавонед ман банависед. ман ана ҳамин рӯз нависед духтаро, ҳамин рӯз худам кабинетатона фаъол карда метиҳам аз шоти худам. марҳамат духтарои азиз. аз шумо танҳо команда сохтан хариди маҷбурӣ нест. биёед кор мекунем. глобалиҳо маош гирифтан метонанд. Не работает, что ли, микрофон? Микрофон оварда. Сасанҷон ки микрофон ки гап занед мегӯд. муҷиба худатон нишон диҳед, мо шуморо ёд кардем. ҳоли нишон метиҳам муҷиба худама. ҳоли тайёр нестам барои худама нишон додан. Машина идёте? Смотри. ана михаил духтаро, кани савол бошад марҳамат. айни замон 23 нафар 26 нафар дар эфир ҳастанд, лекин як дона лайк тамом. духтаро лайка пахш кунед. иннени тоҷикӣ мезананд гуфта пурсидан. Не духтаро, иннени қирғизистон мезананд. қирғизистон мераванд, иннен мекунанд, документ мекунанд, баъд ба маош мебуроянд. Лёня, помаши. Она и Ленечка. Лиза, не пачкайся, не мажься об себя. Придется вам кроссовки мыть. Вообще грязь здесь. Шумо дар кадом шаҳрен? Мо дар шаҳри Медногорск, Оренбургская область. вилояти Оренбург шаҳри мо як шаҳри майда як. Ана ин комплекс, торговый комплекс духтаро. Торговый мебахшед, развлекательный комплекс. Даже оздоровительный. Физкультурно-оздоровительный комплекс будас духтаро ина болош бунавистагӣ. Физкультурно-оздоровительный комплекс, яъне дар инҷо ҳам бассейн ҳаст, ҳам каток ҳаст, ҳама тарафа ҳам самбо ҳаст. Фарҳад говорит привет. Привет, Фарҳад лягушка. Салому алейкум, апа Ердубаҷон. Ман ба паспорти падарам регистрация кунам. Мешавад гражданинай падарам? Албатта мешавад, хоҳарҷон, нависед. ба WhatsApp нависед, регистрация мекунем. Ман ҳамин рӯз кабинетатона худам фаъол мекунам. Нависед. Майлаш апаҷон, мо интизори шуморо рӯ ба рӯ дида гап задан. Майлаш муҷибаҷон, саломат бошед. Ҷахон, салом. Ва алейкум салом. нависед духтаро, касе ки ҳамин рӯз менависад ба ватсапи ман худам кабинеташа аз шоти худам фаъол мекунам духтарои азиз. розыгришҳои гуногун гузаронида мешавад. тӯҳфаҳои медонед, ман тарафдори тӯҳфаҳои қимат нестам. вақте ки баъзе ширкатҳо мебинам 10 дона тӯҳфа мегузоранд, тӯҳфаҳои қимат, лекин дар командашон зиёда аз 100 000 одам. 10 нафар мегирад тамом. аммо ва ин хел нест. 10-15 дона тӯҳфа мегузорем, ҳама хурсанд мешавад ва тез розыгриша мегузаронем. дорокни подарока внимание мегӯям ку.
агар харид кам бошад чӣ хел мешавад? Баъд мо охир наметавонем бисёр харид фурӯш кардан. Абдулло Ҳусейнов навиштанд. медонед духтаро, ман ҳозир гуфта гузаштам ки ширкати Атомӣ ширкатест ки хариди зиёдатӣ надорад. барои чӣ? шумо тариқи хариду фурӯш зарплата намегиред, маош намегиред. Тариқи сохтани команда, аз рӯи товарообороти команда маош мегиред. маша тебе так хорошо с этими бровями. аз рӯи товарообороти командатон маош мегиред духтаро. аз рӯи личный товарооборот маош намегиред духтаро. товарообороти шахситон муҳим нест зиёд буданаш. яъне ки балҳои худатона зиёд карданатон муҳим нест. як маротиба кабинета фаъол мекунед, балотона харидатона мекунед, балотон мегузарад, ана ҳамин балотон намесӯзад духтаро. барои ҳамин марҳамат ба командаи мо. аминаҷон ширинак шудиян хона равед исрих кунед апаҷон. ҳатман муҷибаҷон хоҳари азиз. так дар ватсап менависам, фаҳмонен ба ҳамаша нақс карда апаҷон. ҳатман Абдулло Ҳусейнов ҳатман нависед, ман мефаҳмонам. салому алайкум апаҷон, шумо беҳтарин спонсор ҳастен. иқа хушрӯ баромаден. истироҳат худоҷон ҳама вақт ҳамин хел хурсанд сарҷам бошед. раҳмат духтарои азиз. шумо ҳам ба ширкати Атомӣ биёед. беҳад ширкати беҳтарин аст. асаботон ҳама вақт ором. ин хел фишор нест аз тарафи наставнико. ширкати беҳтарин. ҳамин 21 рӯз пас, 20 рӯз пас, 14 рӯз пас дилатон ларзида намеистад ки кай балома мезанам, кай бал мекунам, кай кабинетам ба бал мегузарад. ин хел гапо нест. шахсан ман худам ҳамин рӯзҳои аз сарам гузарондагӣ ҳастам духтаро. ба хотири ҳамин ман мехоҳам ки занҳои хонашин соҳиби як маблағи зиёди миллионҳо дар кор нест духтаро. ҳамин чени рисқамон худованд метиҳад. ба ҳамин хотир ман беҳад розӣ ҳастам духтаро. ман аз пушти миллионҳои роҳи честный кати коркардагӣ нестам. ҳамин роҳи дуруст кати бе балои маҷбурӣ. марҳамат. майли апаҷон раҳмат. саломат бошед духтаро. эфир кати поделиться кунед то ки бисёртар просмотр гирад. лайка пахш кунед духтарои азиз. 36 нафар тамошо доранд. 3 дона лайк тамом. Шабнам Ибронова говорит привет. ой да Фаберлик шаташа хурдем ҳамуда мегоем дар апаҷон тарс дар дил. Абдулло Ҳусейнов навиштагӣ агар шумо дар Фаберлик кор кардагӣ бошед, шумо албатта ки дар Атомӣ бемалол кор кардан метавонед. барои он ки принципи кор қариб як хел аст. принципи кори ситивой қариб як хел аст. акнун кадом мақсад кати як хел? Фаберлик ваям команда месозед, инҷа ваям команда месозед. ягона фарқият плюси калон балотон намесӯзад инҷа ва духтаро. ин беҳад муҳим аст. бал намесӯзад, беҳад муҳим аст духтарои азиз. нависед духтаро, онҳое ки дар ҳақиқат кор кардан метавонанд, ҳама тарафа дастгирӣ мекунанд. аз ҳама муҳим наставник роҳи корро омӯзонад духтаро. ана ҳамон вақт шумо муваффақията ба даст мебиёред. вақте ки наставник нюансҳои корро нишон медиҳад. акнун нюансҳова чӣ дохил мешавад духтаро? масалан ҳаст як духтар ки дар командаи ман надониста, манам он вақто он қадар опити корӣ надоштам, намедонистам он қадар ки чӣ хел регистратсия кардан дар кор. медонистам ки регистратсия мекунӣ меравад одамо кор карда, ҳамаш структураи худаша сохта. лекин як духтари командаи мо ҳамая так ба так кардааст. яъне ки ҳамагӣ бояд дута линия кушоем ку тарафи росту тарафи чап. лекин вай духтар ҳамаша як линиява кардааст. одами бисёра. ба ҳамин хотир ман ана ҳамин нозукиҳои кора мефаҳмонам. шумо дута линия мекушоед, тарафи рост ва тарафи чап духтаро.
сохтани структура ба пуррагӣ барои шумо ман мефаҳмонам. ҳама вақт қати шумо дар тамос мешавам, дар алоқа мешавам. ба хотири ҳамин ин беҳад муҳим аст. Дилафрӯз салом. Ман камакак истодам дар Фаберлик. Дальше нашуд истода, шароит набуд ки ҳар каталог харид бисёр карданда. Албатта ман худам ина старший директор будам Фаберлик ба натавонистам рости гап. Ман 30,000 допустим маош мегирифтам. Аз 30,000 ман 5,000 розыгрыш ба месупоридам. Бор харидорӣ мекардам, заказ мекардам 15,000 ба. хай уже ҳисоб кунед 10,000 дастам ба мемонд. 10,000 ба доруҳои асаб мехаридам, асабомо вайрон мекардан. Ана ҳамин кати тамом буд зарплата. ман сумкама гирам духтаро. Духтаро сумкаи нав харидам, спортивный сумка. ина баҳо диҳед дар магазини Кари. қати ана кроссовкачаҳом пӯшидам. куртаи спортивный кати. Пойдём, да? Да. Рафтем. Сабрина, отдай. фасон насиб кунад. Раҳмат. Акнун хоҳарҷон, ман барои фасонӣ не, барои ман удобна бошад. Сумка калон, дарунаш ҳам об, ҳам блокнотҳои ман ҷойгир мешавад. куҷое равам, блокнотам қатим ҳаст. барои он ки информатсияҳои важни, записҳои важни дар дохили блокнот аст. Команда рӯз ба рӯз худоро шукр калон шуда истодааст. барои ҳамин записҳои муҳим дар блокноти ман. ина фарзандо куҷо рафт? Настя, мы куда? Настя! Настя! Намешунава. ана Михаил, духтаро, хайрият амин тобистон омад ки ҳама каса прогулка мебароем. тамошобино, боз як навигарӣ гуфтагӣ будам ба фикрам. рӯзи 10 соли Лецк меравем ва рӯзи 26 духтаро билет харидам, ман Сургут меравам. подписчикое ки дар шаҳри Сургут ҳастанд, интизор бошед. обучение мегузаронам, оиди кор, оиди маҳсулотҳо маълумот медиҳам. марҳамат, шаҳри Сургут биёям духтаро, ҳатман эфир мекунам. онҳое ки хоҳиши бо ман аз наздик шиносшавӣ доранд, марҳамат, мебиёед, шинос мешавем. худо хоҳад. ана Михаил, худоро шукр келин ҳаст, қати фарзандо. ман акнун вақтое буд ки бовар кунед духтаро, аз хона баромадан наметавонистам. бо фарзандо, бо тарбияшон машғул, касал мешуданд, хурдсол буданд. Лёня 3 сола буд, Ҳасан Ҳусен 1 сола буд, Настя синфи 1 намехонд. акнун ман ҳамон рӯзое ки сари ҳамин кор омадем, ана ҳамон кори атоми мегу Фаберлика сар кардагӣ будам. пеш аз Фаберлик даже беҳад душвор буд. ҳамаи фарзандом 3 детсад ба мерафтанд. саҳари соати 7:30 аз хона мебаромадам. 7:30 то ҳамин ҳамаша детсадҳои ҳар хелава тақсим мекардам. 3 детсад буд. мактаб, баъд уже Настя синфи 1 рафт, Настя мактаб мемондам, Минуша детсад мемондам. беҳад душвор буд. худоро шукр, ина фарзанду калон шуданд. Настя уже 15 сола, духтаро боварим намебиёяд. 15 сола ва аллакай паспорт гирифт, Маша паспорт гирифт. соли оянда аз баъди синфи 9 Настя коллеҷ ба донишгоҳи ягон ҳамин осонтар ба медарорам. программист ё ки мед коллеҷ ба барои ягон маълумот гирифтанаш худаш намехоҳад 10 ё 11 хондан. душвор мегӯд ОГ, ЕГ, ин хел чизои беҳад душвор супориданаш. барои ҳамин ана Михаил духтаро, худоро шукр, душвориҳо ҳамаш паси сар шуд духтаро.
барои ҳамин ман худам духтаро як модаре ҳастам ки дар ҳақиқат ягон хел ман худама чун бизнес леди, чун зани муваффақи ҳамин бизнесвуман намегӯям. Ман як зани оддӣ ҳастам духтаро, бо тарбияи фарзандон машғул, худатон мебинед ва дар хона нишаста боз пул кор мекунам. Ин беҳтарин имконият аст. атомӣ имкониятҳои беҳтарина барои мо фароҳам овардааст духтаро. барои ҳамин имкониятҳои истифода баред, кор кунед. балотона намесӯзонад компания, наоборот мегӯяд ки бал кун, маош гир. ин хел компания ягон ҷоа нест духтарои азиз. ба ҳамин хотир биёед кор кунед, бо мо ҳамкорӣ кунед. дар командаи ман ҳамин монанди худам занҳои хоксори заминӣ бо ман ҳамкорӣ мекунанд. мо ягон занаки бизнесвумену бизнесмен надорем. ҳамаамон занҳои хоксори заминием. беҳтарин команда дорам духтаро. бо занҳои беҳтарин ҳамкорӣ мекунам. якдигар фаҳмӣ доимо ҳаст. барои ҳамин ҳамаатонро ба кор даъват менамоям. хоҳарони гиромӣ, апай латофаҷон духтаро, рақамҳои апай латофаҷона мегузорам дар эфир. ин кас як зане ҳастанд ки дар ҳақиқат ҳамин атомӣ омада муваффақ шудагӣ ҳастанд. пештар дар дигар ширкати фаберлик кор мекарданд. бо келинашону духтарашону бо фарзандошон оилавӣ, бо командашон ҳамин ширкати атомӣ омада маҳз командаи мана интихоб карданд ки шукр мекунам ки занҳо ба ман бовар мекунанд. так салом апай рудобаҷон, аз атомӣ чӣ гирам? барои ҳаракати тухмдоро пешакӣ раҳмат. барои ҳаракати нафаҳмидам. муҳаммад зоҳидов навиштанд. нафаҳмидам саволатона. ватсап банависед. духтаро 39 нафар эфир ба майли барори кор ман дар ватсап менависам. нависед Абдулло Ҳусейнов, нависед, ҳатман роҳи корро нишон метиҳам, дастгирӣ мекунам. албатта ки кабинетатона фаъол карда медиҳем, чӣ хеле ки ваъда додам. бо символи шумо оиди кори ситивой маълумот доред, беҳтарин мешавад. лайка монда мебурам. хай апаҷон раҳмат, майли менависам. саломат бошед хоҳарҷон, нависед. хайр духтарои азиз, эфира ба охир расонем. ё ки ягон савол дошта бошед менависед саволатона. дар атомӣ духтаро чӣ хеле ки гуфтам балҳо намесӯзад, ҳозир мефаҳмонам. масалан шумо ду линия доред, тарафи рост, тарафи чап. то ҳамин линиятон балош 300 000, ҳар душ баробар 300 000 бал нашавад, балои шумо намесӯзад духтаро. фаҳмидеда? то он даме ки шумо маош намегиред, балҳои шумо намесӯзанд духтарои азиз. барои ҳамин ман мегӯям ки ширкати атомӣ беҳтарин ширкат, балои шахсӣ намесӯзад. ана ҳамин мақсади асосии ман. хайр духтаро, ино бозӣ доранд. что соҷида муминҷонова, ты чё? Соҷида Муминҷонова. Еще Анастасия Жукова. Еще будет играть в эту игру. яъне тухмдоно нақскор кунад. дар ватсап нависед, мефаҳмонам. Еще будет Муминҷонова. Зани наследите. Муминҷонова. Маликуша, скажи, подписывайтесь на наш канал. Подписывайтесь на наш канал. Если что, на мамин канал.
тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо эфирамона ба охир мерасонем. ташаккури зиёд ки бо мо будед. аз ҳаматон миннатдор ҳастам. то эфирҳои оянда худо нигаҳбонатон. оиди кор нависед, ҳатман рақамҳои апаи латофатҷона мегузорам.